Ҳамватанони азиз, ҳамаи шумо, хурду бузурги мардуми шарифи Тоҷикистон, ҳамватанони бурунмарзӣ ва мардумони кишварҳои ҳавзаи тамаддуни Наврӯзро ба муносибати фарорасии соли нави аҷдодӣ, Наврӯзи байналмилалӣ, самимона табрик мегӯям. Наврӯз яке аз қадимтарин ҷашнҳои башар, оғози соли нав, айёми аз сардӣ ба гармӣ баромадан, эҳёи дигарбораи табиат ва тамоми мавҷудоту набототи он мебошад. Мардумони кӯҳанбунёди ориёитабор ғайр аз Наврӯз оину ҷашнҳои дигари бостонӣ, аз ҷумла Сада, Тиргон ва Меҳргонро низ таҷлил мекунанд, вале Наврӯз дар миёни онҳо шукӯҳу ҷалоли хоса дорад. Гузаштагони некному хиратманди мо ин ҷашнро бо вуҷуди мушкилоту монеаҳои зиёд дар тӯли беш аз 6000 сол ҳифз карда то замони мо расонидаанд. Ин ҷашни фархунда таи ҳазорсолаҳо ба мероси гаронбаҳои фарҳанги мардумӣ ва ҷузъи ҷудоинопазири ҳуввияту ифтихори миллии мо табдил ёфтааст. Ҳамзамон бо ин, фарҳанги пурарзиши наврӯзӣ тадриҷан ҳамчун омили муҳими сулҳу оромӣ, ҳамзистии фарҳангу тамаддунҳо ва қаламравҳои гуногун эътироф гардидааст. Қобили зикр аст, ки ҳарчанд баробаршавии шабу рӯз дар як сол ду маротиба рух медиҳад, аммо Наврӯз ҳамчун падидаи нодири табиӣ эҳёи табиат ва мавҷудоти оламро дар фасли баҳор, яъне нишонаҳои зиндагии навро дар худ таҷассум мекунад. Ба ҳамин сабаб ниёгони хиратманди мо маҳз ҳамин рӯз, яъне эътидоли баҳориро, оғози соли нави хуршедӣ қарор додаанд ва онро бо калимаи зебои тоҷикӣ Наврӯз ном ниҳодаанд. Номи ин ҷашн дар тӯли ҳазорсолаҳо дигар нашудааст ва бо ҳамин номи мантиқию зебо то замони мо зинда мондааст. Имрӯз мардумони кишварҳои гуногун ҳамдигарро бо забони ширину зебои тоҷикии «Наврӯз муборак», шодбош мегӯянд. Таърихан тоҷикӣ будани номи Наврӯз гувоҳи равшани он аст, ки ин оини муборак бо таърихи беш аз 6000-солаи худ аз муҳити зисти ниёгони ориёи табори мо бархостааст. Бинобар ин мо, ворисони аслии ин ҷашни зеборо, зарур аст, ки бо бунёди маркази байналмилалии Наврӯз дар пойтахти кишварамон, шаҳри Душанбе, ба арзишу суннатҳои он арҷ гузорем, онҳоро ҳифз кунем ва густариш диҳем, зеро Ҳифзи ин ҷашн пеш аз ҳама посдориву нигоҳдории яке аз шоҳсутунҳои ҳувияту худшиносии миллии мо мебошад. Воқеан бояд гуфт, ки мо дар кишвари худ ду ҷашни муқаддас ва бузург дорем, ки яке ҷашни истиқлолу озодии ватани маҳбубамон ва дигаре Наврӯз, оини бостонӣ аз аҷдоди ориёии мо ба мерос монда мебошад. Ва метавон гуфт, ки ин ду падида ду боли парвози мо дар масири таърих ба шумор мераванд. Дар робита ба ин мехоҳам хотирнишон намоям, ки ҷашни Наврӯзи имсола ҳамчун омили муҳими худшиносиву худогоҳии мо тоҷикон аҳамияти хоса пайдо мекунад, чунки соли 2026-ро мо соли вусъат додани корҳои ободонӣ ва созандагӣ ва тақвияту таҳкими худшиносиву худогоҳии миллӣ эълон кардаем. Ҳамватанони азиз, Наврӯз на танҳо ҷашни эҳёи табиат ва замони баробаршавии шабу рӯз аст, балки ҷашни марди деҳқон ва оғози мавсими корҳои кишоварзию боғдорӣ ба ҳисоб меравад. Ба ин хотир кишоварзон ва ҳамаи онҳое, ки бо замин сару кор доранд, аз ҷумла шахсоне, ки соҳиби заминҳои президентӣ ва назди ҳавлигӣ мебошанд, бояд аз ҳар як рӯзи мусоиди фасли баҳор истифода баранд. Мо бояд барои ба даст овардани ҳосили фаровон, яъне зиёд кардани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ, таъмин намудани бозори истеъмолӣ, боз ҳам баланд бардоштани сатҳу сифати зиндагии мардум ва ҳифзи амнияти озуқавории мамлакат ҳарчи бештар саъю кӯшиш намоем. Ҳамватанони азизи мо хуб медонанд, ки вазъи ҷаҳони муосир рӯз ба рӯз мураккабу ҳассос гардида, дастрасии аҳолии сайёра ба маводи ғизоӣ то рафт душвор шуда истодааст. Бинобар ин мо бояд аз тамоми захираву имкониятҳое, ки дар ихтиёр дорем, аз ҷумла аз ҳар як ваҷаб замин ва об самараноку оқилона истифода намоем. Мо имсол Наврӯзро ба шукронаи сулҳу оромӣ, суботи комили сиёсӣ ва дар давраи омодагӣ ба ҷашни бузурги миллиамон, 35-солагии истиқлоли давлатии Тоҷикистон пешвоз мегирем. Эътимоди комил дорам, ки мардуми сарбаланди Тоҷикистон кору фаъолияти бунёдкориву созандаи худро ба хотири истиқболи сазовори ин ҷашни муқаддаси миллӣ вусъати тоза мебахшанд. Бинобар ин мо бояд ин неъмати муқаддасу бебаҳо, яъне истиқлолу озодиро ҳамчун гаҳвораки чашм ҳифз кунем. و شکرانه کنیم که ما تاجیکان صاحب دولت صاحب استقلال هستیم. نوروز جشن است که با احیا و سرسبز گردیدن طبیعت به خاندان مردم کشور سرور و شادمانی می آورد و آدمان را در برابر ظاهر آراسته با پاکسازی باطن و از قلبها بیرون کردن کینه و عداوت تشویق و هدایت میکند. نوروز فرخنده پای همچنین تلقین میکند که ما به تازگی و آزادگی و آبادی گرد و اطراف، یعنی محیط زیست خود، اهمیت خاص دهیم. یعنی در بر کردن لباسهای ملی و خانه و محل زیست خود را تازه و آزاده نگاه داشتن از آیین‌های بسیار مهم این جشن محسوب می‌یابد. از این لحاظ مردم ما با استقبال نوروز خانه و کاشانه خود را آزاده و آراسته می‌گردانند، قلب‌های خویش را از کینه و کدورت پاک می‌سازند و این جشن یعنی سرشوی سال را با دست و دل و نیت نیک با امید آرامی و آسایش و فیض و برکت تجلیل میکنند. این است که آیین و سنت‌ها و محفل و بزم‌های نوروزی مردم را سرجم و متحد می‌سازند. وابسته به این خاطر نشان می‌سازم که ما باید با زبان، تاریخ و فرهنگ باستانی خود، رسم و آیین‌ها و سنت و عنعنه‌های بای و رنگارنگ ملی خود، از جمله سر و لباس و طعام‌های ملی امان افتخار نماییم، آنها را حفظ کنیم و گسترش دهیم. هموطنان عزیز ما همچنین نباید فراموش سازند که دست کمک دراز کردن به نیازمندان، خرسند کردن دل یتیمان، خبر گرفتن از حال پدر و مادران، برادران و خواهران، بیماران و کلانسالان و دیگر عملهای خیری که باعث خوشحالی و بالیده خاطری انسانها میگردند، یکی از جنبه های عمده جشن نوروز میباشد. باور دارم که ما با وحدت و سرجمی و زحمت اهلانه مردممان به همه هدفهای استراتژیکی که در نزد خود گذاشتیم میرسیم و نوروز باستانی با قدمهای مبارک خود و هر یک خاندان مملکت شادی و خوشحالی و برار و کامیابی می آورد. در شرایط بسیار حساس و پرحوادث جهان امروزه ما به شکرانه صاحب وطنی و صاحب دولتی و صاحب استقلالی باید باز هم متحد و سرجم و با صبر و تحمل باشیم. وطن عزیز خود را صدقاً دوست داریم. به تاریخ، زبان، فرهنگ و دیگر ارزش‌های ملی‌مان ارج گذاریم. Бо эътимоди комил ба фардои ободи Тоҷикистони маҳбубамон бори дигар фарорасии соли нави аҷдодӣ, Наврӯзи байналмилалиро ба хурду бузурги мардуми кишвар, ҳамватанони бурунмарзӣ ва мардумони кишварҳои ҳавзаи тамаддуни Наврӯз самимона шодбош мегӯям. Ба хонадони ҳар як фарди мамлакат саломативу сарбаландӣ, хушбахтиву саодати рӯзгор ва файзу баракати наврӯзӣ орзу менамоям. Соли нави аҷдодӣ ва Наврӯзи байналмилалӣ муборак бошад, ҳамватанони азиз.